масалан як передача дида будам, як кореянка савол додан ки маънои дарозумритон чӣ гӯяд. Гуфтан ки ин ҳаракат. Инҷа кори вазнин не, инҷа мисол одамои мисол шаҳрҳои калонанда мегаполисанда зиндагӣ мекард ё ҳамин қувви ман сарф мекард ё просто фитнес мегӯн ҳамунанда сарф мекунанд ҳамун. Меҳр кити як рӯзба пешинова 6 бор мебиём. Агар об кити биём 7 бор бо як просто ҳамино кити штанба мебиём 7 бор 8 бор як рӯзба пешинова ҳамин боғба мебарам. Шабона 9 бор, саҳари 10 бор. 10 бор як рӯзба ино мана мебинад. Мебиём, мемолам, гап мезанам, иноам мефаҳмам, ҳама мефаҳмам диги мола немин гоҳо. Аммо ино бовари одам ба ҳама ҳайвонои дер боваришо медармади буда ки кучук гурба диги чизо ба тез медармади ки бовариш, аммо гов ба не.